замоне Месси, Роналду ва Неймар яке аз беҳтарин футболбозон номида мешуданд. Вақте барои мавқеи якум ва дуюм байни мухлисони Месси ва Роналду дебатҳои калон мешуд, ҳамагон Неймарро бадтар аз онҳо мегузоштанд. Вале агар мавқее бошад ки Неймар аз ҳардуи онҳо болотар истад, пас ин истеъдодаш мебошад. ҳамзамон стили либоспӯшӣ ва ҳаёти берун аз футболиаш диққатҷалбкунанда мебошад. ҳамнагари бразилиягӣ дар маркази диққати омма берун аз майдон мегашт. ана қисмати ҷолибаш ин ки ӯро ҳамеша камераи ягоне аз атрофиён ба навор мегирифт. имрӯз ба қисматҳои берун аз майдонии Неймар менигарем. лайк зери ин навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягикс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягикс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. Неймар маҳорати рэперӣ дорад. бале, ин чиз ҷадид дар футбол нест ва ҳатто баъзеҳо мусиқиҳои худро баровардаанд, вале ҳолати Неймар хандаовар аст. маҳорати сарояндагии Неймар бояд қадрдонӣ шавад, вале ин ягона паҳлӯи берун аз майдонии ӯ нест. Неймар бо ғоратгарон якҷо буд. ин филме буд ки бисёрам машҳур гашта буд ва режиссёри бумажни дом Неймарро барои нақшофарӣ даъват кард. он дар қисматҳои 6 ва 8 мавсими сеюми филм мебошад. чаро ӯ дар ҳамон филм нақшофарӣ кардааст, то имрӯз мавзӯи баҳси одамон аст, вале бо ин роҳ ҳам Неймар аз худ дараки ҳунармандиро низ дод. ана суханонаш дар филм ин як ҳикояи ҷолиби дигар аст. ман футбол ё дилхуширо дӯст намедорам. ин суханони беҳтарин футболбози бразилиягии имрӯза буд. албатта ба аксарият ҷолиб аст, вале ин ягона нақшофарии Неймар дар филмномаҳо нест. нигаред, Неймар дар филми Triple X бозгашти Зинда Кайч. ростӣ ин филм машҳури ҷаҳон шуд ва ҳама ҷо паҳн гашт. нақшҳои хатарнок ва саҳнаҳои таркишӣ ҳама дар як филм. Неймар низ он ҷо нақше дошт ва дар саҳнае дар қаҳвахона бо ошнои худ вохӯрӣ мегузаронид. баъд аз оне ки ғоратгаре ба мағоза ворид мешуд, Неймар аз ҷой бархеста бо зарбаи ашёе ба сари ғоратгар садди роҳи дуздӣ гашт. ӯро гӯё мисли қаҳрамоне нишон доданд ки ба кӯмаки одамон дар лаҳзаҳои мушкил меояд. касе чунин саҳнаро бо иштироки Неймар интизор набуд. тавсия медиҳем ки худи филмро тамошо карда баъдан бо оромӣ ҳунари Неймарро баҳо диҳед. қисмати дигар Неймар дар муҳорибаи боксие муқобили Роналду иштирок дошт. он рӯзҳо дар наворҳои таблиғотӣ Неймар ва Роналду фаъолона иштирок мекарданд. ин навор бошад, мухлисони футболро дар шок монда буд ки онҳо барои чӣ мубориза бурда истода бошанд. дида мешуд ки ҳарду барои баргузории муҳориба бадан гарм мекунанд. довар ба байн омада ишораҳо пеш аз оғози рақобат мекард. баъдан Неймар ба канори ринг рафта ҳаракатҳое мекард ва интизори зарбаҳои Роналду мемонад. саҳна дарҳол иваз мешавад ва ҳарду бо ниқобҳои луча либре мебароянду онро ба мардум намоиш медиҳанд. баъдан хабарҳо баромад ки ин нақшҳо барои таблиғи ширкати мобилии Португалия сабт шудааст. медонем ин корҳоро аксарият интизор набуданд, вале интихоби саҳнаҳо аз нақш нею аз маблағаш вобастагӣ дорад. қисмати ҷолиби дигар ин аст ки аз бозиҳо дур монда ба дилхушӣ рӯй овардани Неймар аст. як рӯзи муайяни тақвимие аст ки Неймар тӯли чандин солҳо махсусан ҷароҳат мегираду аз майдон дур мемонад. оё шумо медонед он кадом рӯзи тақвимӣ мебошад? бале, зодрӯзи хоҳараш рӯзи 11 март. аз Барселона то ба ПСЖ ва Ал-Ҳилол ин ситораи бразилӣ бо баҳонаҳои махсус ба ватанаш рафта партиҳои калон ба хотири хоҳараш баргузор мекунад. агар ҷароҳат нашавад, ӯ ҳатто корти зарду сурх гирифта коре мекунад ки рӯзи зодрӯз озод бошаду ба ҷашн равад. боз кадом хислатҳои Неймар барои шумо ҷолиб аст? ҳатман дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.